Салом алейкум, хонандагони азиз. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо боби навро меомӯзем, ки ин боб бахшида шудааст ба муодилаи як номаълума. Мавзӯи дарси имрӯзии мо бошад, ба дарси шашум рост меояд, ки он ба муодила ва решаҳои он бахшида мешавад. Биёед, мафҳумҳои асосӣ, хосиятҳо ва таърифҳои ин мавзӯъро ҳамроҳи шумо дида бароем. Таъриф: баробарие, ки номаълум дорад, муодила номида мешавад. Он қимати номаълум, ки муодиларо қонеъ мегардонад, реша ё ҳалли муодила ном дорад. Мақсад аз ҳалли муодила ҷавоб ёфтан ва ба саволҳои зерин ҷавоб додан аст. Оё муодила ҳал дорад? Дуюм, агар муодила ҳал дошта бошад, ҳалли онро чӣ тавр ёфтан мумкин аст? Агар ҳал надошта бошад, онро бояд исбот намуд. Барои ҳал кардани муодилаҳо якчанд хосиятҳоро бояд донист. Якум, агар ба ҳар ду қисми муодилаи додашуда ҳамон ягон адад ҷамъ карда шавад, муодилаи ҳосилшуда ба муодилаи додашуда баробар қувва мешавад. Дар натиҷаи ин амал ҷамъшавандаро аз як тарафи баробарӣ ба тарафи дигар бо аломати баръаксаш гузаронидан мумкин аст. Дуюм, агар ҳар ду қисми муодилаи додашударо ба ягон адади ғайринулӣ зарб ё тақсим карда шавад, муодилаи ҳосилшуда ба муодилаи додашуда баробар қувва мешавад. Ин гуфтаҳоро ба назар гирифта, биёед, якчанд мисолҳоро ҳамроҳи шумо дида бароем. Мисоли якум: оё адади се решаи муодилаҳо мебошад? Барои ин мо муодиларо менависем ва иҷро мекунем. Мисоли якум: дар шарти мисоли якум чунин омадааст: оё адади се решаи муодила мебошад? А, муодилаи якумро дида мебароем. Панҷ зарби дар дохили қавс ду икс минуси як баробари ҳашт икс ҷамъи як. Дар мисоли б бошад, дар дохили қавс икс минуси чор зарби икс ҷамъи чор баробари ҳафт. Мо бояд нишон диҳем, ки кадоме аз ин муодилаҳо ҳалли он ба адади се баробар аст, яъне ки ҳангоми х баробари се инро гуфтан мумкин аст, ки ин решаи муодила ва кадоме аз ин муодилаҳо ҳалли ин адад ба ҳисоб меравад. Ҳал мекунем. Барои ҳалли он ба ҷои х серо мегузорем. Панҷ зарби дар дохили қавс ду зарби се минуси як баробари ҳашт зарби се ҷамъи як. Онро ҳисоб мекунем. Панҷ зарби дуро ба се зарб кунем, шаш минуси як баробари ҳаштро ба се зарб кунем, 24 ҷамъ як ҳосил мешавад. Дар натиҷа панҷ зарби аз шаш якро гирем, панҷ ҳосил мешавад ва он ба 25 баробар аст. Пас 25 ба адади 25 баробар шуд. Пас гуфтан мумкин аст, ки ҳалли муодилаи панҷ зарби ду икс минуси як баробари ҳашт икс ҷамъи як ба адади се баробар аст. Анакнун айнан ҳамин тавр дар мисоли б мо адади серо гузошта нишон медиҳем, ки оё адади се ё ин ки адади се ҳалли ин муодила шуда метавонад ё не. Се минуси чор дар дохили қавс зарби дар дохили қавси дигар се ҷамъи чор баробари ҳафт. Аз се чорро тарк кунем, минуси як, зарби серо ба чор ҷамъ кунем, ҳафт, ин ба ҳафт баробар аст. Минуси ҳафт ба адади ҳафт нобаробар мешавад. Пас гуфтан мумкин аст, ки адади се ҳалли ин муодила шуда наметавонад. Ин буд мисоли якум. Мисоли дуюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли дуюм чунин омадааст: кадоме аз ададҳои зерини додашуда решаи муодила шуда метавонад? Менависем. Мисоли дуюм: ба мо ададҳои зерин дода шудааст: минуси ду, минуси як ва нол. Аз ин се ададҳои додашуда кадоме аз ададҳои зерин решаи муодилаи х квадрат баробари 10 минуси се х мебошад? Барои ин бо навбат ба ҷои қимати х мувофиқан ададҳои додашударо мегузорем ва нишон медиҳем, ки кадоме аз онҳо ҳалли ин муодилаи додашуда мебошад, яъне дар тарафи чап ва тарафи рости онро баробар мекунад. Минуси ду дар дараҷаи ду баробар 10 минуси се зарби минуси ду. Дар натиҷа минуси 2-ро ба квадрат бардорем 4 баробар аст ба 10, минусро ба минус зарб кунем плюс, адади 6 ҳосил мешавад. 4 ба адади 16 нобаробар аст. Пас адади минуси 2 ҳалли ин муодила шуда наметавонад. Дуюм, ба ҷои x қимати минуси 1-ро мегузорем. Минуси 1 дар дараҷаи 2 баробар 10 минуси 3 зарби минуси 1. Пас минуси 1-ро ба квадрат бардорем 1 баробар аст ба 10-ро ба минуси 10-ро менависем, минуси 3-ро ба минуси 1 зарб занем, ба адади ҷамъи 3 ҳосил мешавад. Пас 1 нобаробари адади 13 мешавад. Пас минуси 1 низ ҳалли муодила шуда наметавонад. Адади 0-ро мегузорем. Барои ин 0 дар дараҷаи 2 баробар 10 минуси 3 зарби 0-ро менависем. 0-ро ба дараҷаи 2 бардорем 0 баробар 10 минуси 3-ро ба 0 зарб кунем ба 0 баробар аст. Пас 0 нобаробари 10 мешавад. Пас 0 низ ҳалли ин муодила шуда наметавонад. Пас хулоса мебарорем, ки дар мисоли дуюм ададҳои зеринӣ додашуда ягон ададҳо ҳалли муодила шуда наметавонад. Мисоли сеюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст: оё муодилаҳо бо ҳамдигар баробаранд? Дар ин ҷо ду мисол омадааст. Мо бояд нишон диҳем, ки оё ин муодилаҳо бо ҳам баробаранд ё не. Барои баробар будани ин муодилаҳо мо бояд муодилаи якумро ба муодилаи дуюм табдил диҳем ё ин ки баръакс. Биёед ин гуфтаҳоро хаттӣ иҷро кунем. Менависем мисоли се а. Ду мисол омадааст. 7 зарби x минуси 3 баробари 49 ва муодили дигар бошад ба x минуси 3 баробари 7 баробар аст. Дар мисоли б бошад 2x тақсими 3 баробари 9 ва 2x баробари 27. Барои нишон додани баробари ин муодилаҳо мо бояд ин муодилаҳоро табдил диҳем. А менависем 7 зарби x минуси 3 баробари 49. Барои табдил додани он, чӣ хеле ки мо аз хосиятҳои ҳалли муодилаҳо медонем, барои ёфтани қавс мо метавонем адади 49-ро ба адади 7 тақсим кунем. Пас x минуси 3 баробари 49 тақсими 7 ҳосил мешавад. Ё ин ки x минуси 3 баробари 49-ро ба 7 тақсим намоем, адади 7 ҳосил мешавад. Пас гуфтан мумкин аст, ки муодилаи якум ба муодилаи дуюм айниятан баробар аст. Мисоли б-ро табдил медиҳем. Дар мисоли б 2x тақсими 3 баробари 9 дода шудааст. Барои он ки аз адади 3 озод шавем, ҳар дуи тарафи муодиларо ба адади 3 зарб мекунем. Ҳангоми ба адади 3 зарб кардани ҳар ду тарафи муодила ҳосил мекунем 2x тақсими 3 зарби 3 баробари 9 зарби 3. Ё ин ки 3 бо 3 ихтисор мешавад ва мо адади 2x ҳосил мешавад, ки он баробар аст ба 9-ро ба 3 зарб кунем, адади 27 ҳосил мешавад. Пас гуфтан мумкин аст, ки муодилае ки дар мисоли сеюм б навишта шудааст, онҳо айниятан бо ҳам баробаранд. Мисоли чорумро дида мебароем. Дар шарти мисоли чорум чунин омадааст: исбот кунед, ки адади дилхоҳи x решаи муодилаи зерин мебошад. 5x ҷамъи 4 баробари 4 зарби дар дохили қавс x ҷамъи 1 ва ҷамъи x. Барои нишон додани x адади дилхоҳ шудани ин муодила мо бояд нишон диҳем, ки тарафи чапи он бо тарафи рости он бо ҳам баробар мешавад. Тарафи чапи муодиларо бетағйир мегузорем, тарафи рости муодиларо табдил медиҳем. Қавсро мекушоем 4x ҷамъи 4 ҷамъи x. Дар натиҷа 5x ҷамъи 4 баробари 4x-ро ба x ҷамъ кунем, 5x ҳосил мешавад ва ҷамъи 4 навишта мешавад. Чӣ хеле ки аз ин баробарӣ пай бурда истодаед, тарафи чап бо тарафи рости муодила бо ҳам баробар мебошанд. Пас решаи муодилаи додашуда адади дилхоҳ мебошад. Мо метавонем дилхоҳ ададро ба ин муодила гузошта нишон диҳем, ки ҳар ду тарафи муодила бо ҳам баробар мешавад. Ин буд мисоли чорум. Мисоли панҷумро дида мебароем. Дар мисоли панҷум чунин омадааст: аз байни муодилаҳо ҷуфти баробарқувваро ҷудо кунед. Яъне ки мо муодиларо табдил дода ҷуфти баробарии ин муодилаҳоро ҳосил кунем. Мисоли панҷум. Дар мисоли панҷум ду мисол оварда шудааст, ки он чунин аст: 3х тақсими 9 баробари 2 ва дар мисоли б бошад 2х баробари 2 ҷамъи х оварда шудааст. Мо бояд нишон диҳем, ки ин муодилаҳо бо муодилаҳои дигаре, ки ҳосил мешавад, баробарқувва аст. А 3х тақсими 9 баробари 2. Азбаски адади 9 касри навишта шудааст, мо онро озод кардан мумкин аст. Барои ин ҳар ду тарафи муодиларо ба адади 9 зарб мекунем. Дар натиҷа 3х баробари 2-ро ба адади 9 зарб кунем, адади 18 баробар шуд. Пас муодилаи додашудаи 3х тақсими 9 баробари 2 бо муодилаи 3х баробари 18 баробарқувва аст. Б-ро дида мебароем. Дар мисоли б бошад 2х баробари 2 ҷамъи х дода шудааст. Барои табдил додан ё ҷуфти дигар муодиларо навиштан мо муодиларо табдил медиҳем. 2 ҷамъи х-ро ба тарафи чап мегузаронем. Яъне менависем 2х ҷамъи х-ро ба тарафи чап гузаронем, минус х ҳосил мешавад, ки он ба адади 2 баробар аст. Пас аз 2х х-ро гирем, х ба х баробар аст, ки х баробари 2 аст, ки ин ҳалли ин муодила ба ҳисоб меравад, ё ин ки муодилаи додашудаи зерин ба муодилаи 2х минус х баробари 2 баробарқувва номида мешавад. Барои мустаҳкам кардани ин мавзӯъ ба шумо якчанд мисолҳо пешниҳод карда мешавад, ки онҳоро бояд иҷро кард. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. То дарси оянда муваффақ бошед.